Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 21 августи соли 2021 1000 рубл 152 сомонӣ бу 10 дирам ва $100 1133 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 17 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Чӣ хонае ки шумо дар комментария пештара навор аз мо хоҳиш кардед, мо то ҳадди имкона имрӯз пешниҳодтон мекунем ва боз хонаи ипотека яъне кредитам ҳастай. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона кофтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шуморо дар кора. Бисёр баъд гап намезанем, рафтем. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон 12 километр аз сентри Ёвон дур мебошад. ҷойгир аст дар дуюм совхоз. Фундамент ҳасте 2.5 ба 11.5. нархаш бошад ҳамагӣ 55 000 сомонӣ. бо савдо мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp доранд. барои WhatsApp кардан +7 мекунед, 8 нево +7 мекунед, WhatsAppшон мебурояд. хонаи заминӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, кӯчаи Гагарин. 10 сотиқ замин мебошад. 4 дар хона. масоҳати хонаҳо 120 метри квадратӣ мебошад. бениҳоят хуб мешавад бо 2 ошона карда. документош 100%, ягон проблема нест. нархаш ҳамагӣ 235 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. рақамҳои Россия WhatsApp дорад. хонаи арзон ай Душанбе бисёре баъд хоҳиш кардан. марҳамат бародаро. як хонага квартира бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои новостройка. сохтмонаш рафтеста 6 моҳ пас бояд хонара супоранд, то шкатура мекунанд, месупоранд. канализатсия, об, свет шаҳрӣ мешавад. нархаш ҳамагӣ 125 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад. кредитам метиянд. 50% суммаша аввал метем, 50% дигаша дар муддати 6 моҳ бояд супорен. мошинам нархи бозор қабул мекунад. марҳамат баро. ҷойгир аст дар Графзавод, шаҳри Душанбе, яъне ки аз 10 дарозаи Корвон поёнтар. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, пештара Ленский район, кӯчаи Истиқлол 1, домино, квартираи чил. 3 хонага мебошад. дар 3-ум ошонаи бинои советӣ. ремонт дора. об, светаш доимӣ. нархаш 300 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. WhatsApp имо дора ҳамаш. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. як дар хона, ҳаммом, ҳоҷатхона ва свет, об дорад. ҳавлӣ дар 4 сотиқ замин мебошад. дарахтои мевадиҳандаам дорад. срочни фурӯхта мешавад. нархаш бо маслиҳат. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар 7-ум ошонаи бинои новостройка. ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ, 65-ум микрорайон. хона ремонти нав дорад ва бо тамоми шароити зиндагӣ муҳайё мебошад. бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. алишам мешавад бо ягон Мерседес сечкаи соли 99-2000. нархаш бошад $31,500 ё ин ки 2 315 000 рубл ё ин ки 356 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Леваканд, пештара Сарбанд, пеши мактаби 14. 3 дар хона мебошад. баня, туалет отдельно, кухни отдельно,
5 сотих замин, дарахтои мевадиҳанда дорад, кондитсионерам дорад. Пеши хона 200 метр мактаб мебошад, раҳи калон, магазин, хулас ҳамаи чӣ ҳаст территорияи хонада. Нархаш 140 000 сомонӣ мебошад, лекин агар харидори аниқ боша, бо муомила дорад. Документош 100% обсвет постоянияй, об дар даруни ҳавлӣ ҳаст. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. Як хонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ шуморо метавонем ба духонага табдил тиҳен. дар якум ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 6 ошона иборат аст. плани хонаам дар рӯи экран аст. Новостройка мебошад. Хона беремонт, коробкаи холӣ яъне. пушти бозори Нихӣ, рӯ ба рушда Садиқи Аминҷон мактаб мебошад. Нархаш 166 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага квартира бо масоҳати 59 метри квадратӣ, квадратураш неки зур будай, дар 4 ошонаи бинои новостройка. Хона коробкаи беремонт, айни ҳол сохтмони бино рафтеса дар 5 ошонаи сохтмон. нархи хона 195 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои агентства мебошад. боз дар назди хитои бозорам хонаи фурӯшӣ дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Як хонага квартира бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар цоколни этаж. Цоколни этаж бародаро кадоме надонад, ин таги якум этажи новостройка мебошад. Яъне подвал хемаядача трезача дорад. хона ремонти олиҷаноб дорад. соҳибаш мега ки барои ремонташ эконом кардагӣ нестанд ва мега ки бемаслиҳати оила илтимос занг назанед. ҷойгир аст дар 12 микрорайони шаҳри Хуҷанд, пушти магазини Ваҳда, дом 32А. нархаш 198 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ, масоҳаташ барои духонага бениҳоят майдае, дар 4 ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, ремонташ миёнарам камтар пасттар, веранд дорад. ҷойгир аст дар Пахтакор назди Роҳда, дар наздикиш магазини Гавҳарӣ. нархаш 150 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. соҳибаш як хонагара ба духонага табдил додагиай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага квартира бо масоҳати 51 метри квадратӣ дар 8 ошонаи бинои новостройка. худи дом қариб ки тайёра 16 этажка мебошад. бояд то ҳамин 9 сентябра супоран шав. дар наздикии гостиницаи Хилтон ҷойгир аст, яъне повороти аэропорта. нархаш 297 000 сомонӣ мебошад. хона коробкае беремонт, перегородкаам надорад. марҳамат дӯстони гиромӣ, кадоме аз повороти аэропорт хоҳиш кардак, дар ин территория мутаассифона нархи як квадрат ҳама арзонаш $450, этажои болои боло, этажои ами 8 этаж тақрибан $520-550 як квадраташ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. се хонага квартира бо масоҳати 71 метри квадратӣ дар 5 ошонаи бинои новостройка. ҷойгир аст дар 8 микрорайони шаҳри Ҳисор. хона падъабой тайёрай, соҳибаш аст срочно сундар курай. нархаш 210 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. Як хонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 8 ошонаи бинои новостройка. хона беремонтай коробка. ҷойгир аст дар центри Ваҳдат. соҳибаш мега ки рӯ па рӯи 6 отдели пешина.
айни ҳол корҳои фасади домрафтестай, стяжка, пол, шкатур, монтаж, дари главния карда месупорам. Нархаш 149 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар дуюм ошунаи бинои навастройка. Хона ремонти нав дорад, назди бозори Деҳқон дар ҷойгир аст, рӯпарӯи масҷид дар рӯзаи Чимтепа. Хонаи нав бо таъмири замонавӣ, дуюм ошуна, хона аз ду ошуна иборат аст. Бе мебел фурӯхта мешавад. Нархаш 222 000 сомонӣ. Кадоме надонад ҷои ҳамин хонара аз ҳамин дар рӯзаи Чимтепа як хела поёнтар, хела не, як 500 метр 600 метр поёнтар мера, як ду этажа навастройка сохтаган дар ҳамон ҷои ҳамин хона. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, духонага бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар чорум ошунаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад ва нархаш бошад ҳамагӣ 125 000 сомонӣ мебошад. Боз арзон ҳам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, духонага квартира бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар дуюм ошунаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар поёни автобазаи 4. Нархаш 120 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. Раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. То боздид, барори кор шумода.